Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Мол Бозор Суғд. Имрӯз бари шумо 3 сар молҳои буғӯз ва 1 сар моли очабача оригиналро пешниҳод мекунем ки аз фермаи Салим бобо мебошанд. 3 сар буғӯзоя якум сиёмка мекунем, баъд дар ахирон моли зоидагиро пешниҳод менамоем. Манин якум сар моли Гленфорд, зоти Гленфорд мебошад ки 8 моҳа буғӯз, 8 моҳа пуршудагӣ. Худохат чени як моҳа таваллуд мекунам. Чочош мана шинда мондаги дароз. Аҳлиёшам 100% я бо аҳлиёша пешниҳод. نبین جانورا هم تو سینه‌اش هم قبل کارایی. این آتش تا 40 لیتر شرکت تامین کرد. من آتش 40 لیتر شرکتی تامین کرده بود است. این چندم زای به بگویش؟ یکم زایش من. یکم زایش می؟ یال پیشنهاد کنم. من دندان چش نه چوربل چش تو. چوربل شده دیگه منه. یکم زایش. با یکم زایش 100% موافقت میکند. مولام نکی عجایب نکی زوتی گلنفورد. Ona koşan bir Çin'de var. Doğru koşan Çin'de var diyeceğim var. Ama tarafa sat koyacağım. Ama tarafa. Ama kahve koşan spati. Kahve içiyorum. Kahve komata bina mardum. Çiste zoti kalme boşa. Zoti kalaş. Ya bu arabana mı yok? Ya bu arabaya peşine olmayayım o senin. Benim rareviş mo kalon daroz gafs farbe mi boşad mo. Молам бинитон ки мол аҷоибот ҳама тарафа мол ки дар ягон ҷош айб дида намешавад. Босилим худо хоҳад ман ин тарзи роҳ рафтан аст. мана дар ягон ҷош айб дида намешавад. мола қобилишам 100%. ин тарзи роҳ рафтанаш ки гирад худо хоҳад иншааллоҳ баракча меёбад. мол буд моли рақами якум дӯстон, зоташ Гленфорд, 8 моҳа буғӯз пуршудагӣ, ба хӯрду хӯрок, саломатиш, қобили 100% гарантия дода мешавад дӯстон, ки гирад худо хоҳад иншааллоҳ раҳматша мегӯяд, баракат меёбад. Нархаш чанд пул босилем ина? این اکوه نقشه بخواد نمی‌دونیم نقشه ارزان تر می‌مونیم مخلصا 26500 сом боз муомила шуд. нархаш 26500 сомон боз муомила ва дастсафка карда мешавад дӯстон. ба хӯрду хӯрок саломатиш қобили 100% гарантия дода мешавад. молам неки бинитон молам моли майли шуда не, моли аҷоиб. гуноҷин бошида моли калон, моли дароз, моли фарбегишам бинитон дӯстон. калаам бинитон, калашам бинитон. ин як чиз худ рисункош вообще дига хел неки молай. Чиста моли ферма ми? Чиста моли ферма. Оригинал дӯстон. Дер намонед мол миарзан нархаш бинед. Очаш 40 то 42 литр шир додагӣ дӯстон. Молам бинитон аҷоиб. Худо хоҳад ки гирад иншааллоҳ раҳматша мегӯяд. Мегузарем ба моли рақами дуюм. Ин зоти сименталам ва фикрам. Чиста зоти симентал. Чандум зоиш ба буғӯз? Якум зоиш бол дандон вайрон кардиш бачча дандон. Якти нишон тема мухлисоба я бинам. Дил пур шаван або. Шудагӣ. Мен ин дандон чашмам. Бачча чоли. Дандон гӯсола будаст. Гӯсола чоли. Гӯсола будаст неки калониш ганда калон будаст ки. Мен очишам мен шохша диди ку шохош мана мехи. Чамбар шох мегӯн на. ин амамун зоти шири 32-33 литр ҳозир ба очаш шир додост. Худаш молники ганда хушро як будаст неки. Ҷенивар 32-33 литр шир додост ми. Худо хоҳад инам якум зоишу 20-25 та камаш ми шир метия. Инам абуқи симентал бордотаги бо. Сарусиниши бинтон дӯстон. Чинда мондаги долақшаш мана. Абшат онакчош қоям. Масали аҳлиша бинӯ. Аҳлишам нишонти. Аҳлиш ганда қобил гӯй. мухлисоя бинӯ. Набини қобилиша. ҳамин синои меқапи ҷанвар мӯш намеҷума. думаша нарака намеса. дӯстон неки нияти молкарама бошад агар неки ҳамин молам неки моли аҷоиб. ҷенивар айко. Оли гӯсола бошидан қадаш ақади баъзе молу калон де мол. Гӯсолача диёли. Гӯсолача ҳоле. Як мекашем босиле? Мол меарзад неки. Мошаллоҳ. Просто ина ҳоли мол қарғамчи мувассиги не. Ҳайдо гаштаги ина. Чӯ ҷана? дӯстон нияти мол карданмо бошад ки ҳамин мол аз ҷои моли хушрӯй неки.
моли рақами дуюм дӯстон. Чиста зоти симентал. Оча 32-33 литр шир додагӣ дӯстон. Оли дандон гӯсолача. Бугӯзи 8 моҳа пур кардагӣ. 8 моҳа пур кардагӣ. Худо хоҳад шени 140 рӯз ба таваллуд мекунад иншаллоҳ. Иншаллоҳ якта гӯсолачи аҷоиб худаш бо инак зоидатият бахсинг овайку. Худо хоҳад иншаллоҳ як нархи мувофиқи соҳиб мешавад худаш ба. Ин нарха чанд пул босалин худо хоҳад? Ин нархи пули баланд намемонӣ. 24500 сомон боз муомила. 24500 сомон боз муомила ва дастсафка карда мешавад. То'rimi? Ба тамоми қаламравии ҷумҳурии Тоҷикистон дастсафка карда мешавад дӯстон. Дер намонем моли хуба аз даст натитон дӯстон. Ин буд моли рақими дуюм дӯстон. ғуноҷини якумзои симентал нархаш 24500 сомон нархаш. 8 моҳа бугӯз дамнон гӯсола дӯстон. Ба тамоми қаламравии ҷумҳурии Тоҷикистон дастсафка карда мешавад. Дер намонен моли хуба аз даст натиен дӯстон. Ин ояндадор мол. Худо хоҳад иншаллоҳ дуюм сеюм зоиба ин нархаш 40000 сомон мешавад. То'rimi? Дер намонен дӯстон. Сару синешам бинитон де. Сару синеам бинитон. Чинда мондagi навакун халтакари сине партофтас дӯстон. Ин буд моли рақами дуюм. Мегузарем ба моли рақами сеюм дӯстони азиз. Зоташ чавкар мебошад гуфти Салим бобо. Зоташ чавкар мебошад. Бугӯзи чанд маҳаин? 8 маҳ гузаштагӣ. Бугӯзи 8 маҳ гузаштагӣ халтадор гондаки мана. Чорчошу бинитон чинда мондаги. Қобилишам зӯр даст некани. Қобил. Ба 4 та чорчаш ҳастан гарантия? 100% ба 4 чорчаш гарантия метиҳам. Ин халти. Худо хоҳад. Роска. Görəsim. Ha, neki sineşe pur karas ucu neki. Hajde bir süre bu Xudo xohlab soyib. Hajde bir süre bu Xudo xohlab. Do. Narxi chand pul bo'lsa-li? Inaqqa narxi baland namemoni. Chand pul? 28300 bu arzon qaramayapman. Narxi 28300 so'm boz muomila va dastlabki karda meshavad do'stoni aziz. Lekin mol neki ajoyib badarajashniki. Mol kalon, ko'pal, mol shirin neki do'ston. Jo'shidan bo'lib neki. Meni sinosh daroz jenivara. Xudo xohlab inshaalloh 20 litr zo'y shir metiyat guftosiyan. Xudo xohlab inshaalloh boga poish va bonikaramba. Yakta go'soli moshni bu qashi tavallud kiritadiga bu ajoyib meshad. Narxash asi bo'lo meshad soni. Чисто симентал мондигаш мо? Симентал, ман бо комома симентал бо. Симентал бордор. Симентал бордор кереги дӯстон. Вале дӯстони азиз, ин буд моли рақами сеюм. Мани моли рақами дуюм симентали ғуноҷин. Мани моли рақами якум Гленфорд. Неки ҳар сешам молои ферма, молои аҷоиб. Моло ба дараҷаш неки худо хоҳад ки гирад иншаллоҳ раҳматиша мегӯяд неки. Мегузарем ҳозир ба моли рақами чаҳорум, моли оча бачча. Дӯстон мегузарем ба моли рақами чаҳорум. Мана дӯстон, мана картинка, мана шоҳи наворо имрӯзаш ба чаҳорум гол. Мана молу мола калониша, дарозиша бинитон. Ин мол якум зоям босалем ба фикрам. Якум зоиш ба мана. Карпат боз симентал гибрид шудагам хеми? Карпат боз симентал гибрид шудагам. Рисункошам бини. Баччашам честа хами хел. Вақташ боз симентал бордор шудагам. Якун имрӯза гӯсолача. Ҷенива. Ифукошам бинитон ҷенива. Гӯсола. Гӯсола. Мошаллоҳ. Молам бинитон де мол аҷоиб. Қобилишам нишонте. Масъалаи ҷӯшиданаш. Мулоим ҷӯш мебошад. Бемало як бача ёш ҷӯш дошт мола. Дӯстон, и халти синеи бинитон. Чорчошам бинитон чихе дароз ҷенива. Нофоша бинитон, нофош чихе варам кард. Ин ҳамаш ширхона аз шира мӯлиша ҷенива. Ҳозин ва ёш гарад ва рамош гарадагар
бо аз ин ҳам зоид мекунад шир. Шир ҳозир чанд литр шир дод Соҷбо? شیر آزرک 15 لیتر 16 لیتر فعلا بود 15-16 литр бо фалла шир таъмин кард. Бо бачаш ҳайдо гашта санта гашба. همه که خدا خواهد хош 16 تا 18 литр. ҳозир ин варамои сина мани гарад агар худо хоҳад иншалло а 20 литр боло шир метиҳад 100% ин чиз. чунки об ки худо ман медонам ин якум зоиш оли. якум зоиш мол дароз пам кам мекунад ин мол. همه طرف 100%. ماشاءالله. нархаш чанд пул инда این اکن نرخشم پولی کلان نمیمونی 40,000 سوم باز معامله کرد нархаш 40,000 сомонӣ боз муомила ва дастафка карда мешавад дӯстон. дер намонед моли хуба аз даст надиҳен дӯстон. یه بار دیگه جوش سیناش سرجاخت کرد و بینم بعد چی کرد انا ایدر کرد ане дӯстон тарзи ҷӯшиданаш маки хейра монда кун ҷӯшдосим шумо бинитон мақсад қобилиша бинитон дӯстон. ҳар чоршаби ҷӯш мулоим ҷӯш ми 100% мулоим ҷӯш дӯстон. ин ҷӯшидани бинитон шуд мешавад. яв ширша дорчи серқаймо мисин ганда серқаймо будастин ки بچه سنی аҷоиб мол неки дӯстон. ки гирад худо хоҳад иншаллоҳ раҳматиша мегӯд. мол якум зой 16 то 18 литр шир додост дӯстон. 15 پایجال فعلا ҳоли фалла шир худо хоҳад ин шир ва дароз агар 20 литр шир бозӣ медаронад иншаллоҳ. гӯсола чаш ғуноҷинчаям ба фикрам سالچه چیسته گناجین чиста ғуноҷинчи оригинал худо хоҳад мани хе моли аълосифат мешад. ин хела молоне ки ютуба редки во мехӯрад бо нархи арзон да 40,000 сомонӣ нархи арзон неки дӯстон. дер намонед номерои соҳибаша рӯи экран мегузорем. бемалол занг зада савдо карам мегиртон. як бор дига мана рарбиёша бинитон мола мол спортивни мол аҷоиб ягон хел айбаш нест мола. ин буд молои Салимбобо аз фермашон дӯстони азиз. метавонед кадом моле ки маъқул шудагӣ бошад агар бемало пад номери телефони буромада бемало бо Салимбобо бо нархаш муомила мекунед дӯстон. ба ҳама ҷо дастафка карда мешавад. дӯстони азиз агар ягон молҳои фурӯшӣ дорем ё ягон хел метонем ки